الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته برادران عزیز و گرامی سلام محترم و معزز با امید تنصیحتی و سربلندی و, و شما دوستان عزیز و گرامی برادر سوال مطرح کردن سوالشان از این قرار است که آیا خط نکردن تفلکار مقصد چی حکم دارد؟ یک مسئله دویم مسئله این که در کدوم وقت کردن در کار است مثلا چند دوم روزه گیشده چند ساله گیشده چند ماه گیشده وقتی این کئی مقرر شده است و дар атрофи ин ақволи уламо ва фуқаҳо чи аст дӯстони азиз ва гиромӣ аввалан ин ки мо шуруъ мекунем ба ҳадиси гуҳарбори наби акрам сади олам л сл всом ки ҳазрат фармуданд ки ар мин сунани лмурсалин алҳаё ва юрвалхитону валтаатур васивок ваникоҳ аз абуаюби ансорӣ разил т анҳ ривоят аст ки набиакрам сади олам ли слу вссаом фармуданд ки чаҳор чиз аст аз суннат аз роҳу равиши кирдори гузаштагон яъне пайғамбарони пешин яке бо ҳаё бидан яъне бо шарму бо ҳаё будан ин аз саннату роҳу равиши пайғамбарони пешин аст ҳамчунон наби акрам лисл вм чунон шахси ба ҳаё биданд ки ҳатто духтаре ки дар зери пардаву чодар буданд ба мисли набии акрам лаислу всом ҳаё надоштанд ва ибни ҳаҷари асқалонӣ дар китоби мунаббиҳотшон як ибораи хуб миёрам мега чор чиз зебоу хуб аст ва чор чизи дигар аз ин карда хубтару зеботар аст яке аз онҳо ҳаё аз ҳамаи мард зебо аст мақсад ҳамин марда зинаташ ҳаё аст ки мард бояд ба ҳаё боша аз номаҳрам ҳаё кана мақсад ҳар хел суханҳои баду масала суханҳои фаҳшову суханҳои масқараомез ба забон наёра ҳаё куна аз гуфтору рафторибад локин ҳамин шарму ҳаё аз зан зеботару хубтар аст яъне бинисба ба мард ба нисбати мард бояд ин ки зан бояд баҳаётар бошад дар як ривояте гуфтанд ки аз санатҳои пешиниён хатна кардан аст ва хушбӯи аст ва мисвок кардан аст ва никоҳ кардан аст яъне ба никоҳ зан гирифтанд ки имрӯза бисёр бародарорам мебинем سینو سال شون به یک جای نکاح میرسن از نکاح رو میگردونن این ترک سنت ای نبی اکرم علیه و السلام است و همچنین ترک سنت دیگر پیغمبران پیشین و در دیگر روایت آمد است که الخیتون و سنتون لرجال و مکرمتون لنیسا یعنی سنت این خطنه یعنی همین سنت در باب خطنه روایت شده است یعنی خطنه حکمش سنت است برای مردها не хатна кардан барои максад писарако ин укмш саннат аст гуфтанд акнун ба қавли уламо мепардозем яне фуқаҳои мазҳаб байни ҳазрати эмомшофиӣ ва эмоми азам абуханифа раҳимам таол ҳазрати эмомшофиӣ раҳима тол ба ин қавл астанд ки хатна кардан укмаш воҷиб аст аз ҷиҳати шаоири ислом бидан гуфтаншоне кмшаб ба вуҷуд қарор доданд аммо хазрати имоми азам абу ханифа раима таол ба ин қавл иқроранд ки хатна кардан чи аст суннат аст аз ҷиҳати мақсад вуруди нас ба ҳамин дастур ки масала арбаумисунанимурсалин ё ин ки ба ин ҳадиси дигар ки илдар дигарааои гуногундар дигар аиба аои гуногуномадат ахитону суннатун яне хатна кардан санат аст хб акнун мақсад ҳамин хатна кардан дар кадом рӯз хуб аст ва дар кадом рӯз беҳтар аст ёки дар кадом рӯз карда мешавад аввалан дӯстони азиз мепардозем ба ҳадиси ривояткардаи ҳазрати ҷобир р ан ки ақа расулл анилҳасан ваалусайн ва хатанаҳумо лисабъати аёмин ҳазрати ҷобир раи ан фармуданд ки ҳақиқа кард набии акрам лис вм аз ҷониби ҳасана аз ҷониби эмом ҳусайн яъне ду набераи ҷигаргӯшаву нури чашмшон ва хатна кардан ин дура рӯзи ҳафтумрӯзагишон яъне хатнаи эмом ҳасан ва эмом ҳусайн рианумо дар рӯзи ҳафтуме аз вилодатшонбудян ҳафтумрӯзагишндаи ва дар ривояти дигар омадаст аз ҳазрати макҳул که خط کرد ابراهیم پسرش شد در روزی هفتم روزگیش یعنی روزی هفتم روزگی شده این کسان نه، حضرت بچه شانه یکی از این اکیبار استن بچه شانه در روزی هفتم روزگیشو خط نکردن و همچونین ривоят аст аз фотима раи т анҳо духтарин ҷигаргӯшаи набии акрам лис вс ки аннаҳо конат ки хатна кардан валадшона фарзандшона дар рӯзи 7афтум хуб дигар ин ки аз ҳазрати ибни аббос ри анумо ривоят аси сабату мин асуннати фи сабии яма соби сама ва хтатану алҳади хуб хулоса ҳафт чизе аст азсуннат азсуннат ҳафт рафтору кирдоре ҳаст яке аз самунҳо чи аст барои саби дар рӯзи ҳафтум тасмия кардан ва хатна кардан яъне умуман масала ақиқа кардан ва хатна кардан ва номгузорӣ кардан агар ҳар сеҳамин дар амин рӯзи هفتم شوه بسیار خوب می شوه. یعنی که همین کودک در روز هفتم روزاکی که رسید او را ختنه کرده شود و همون روز اقیقه کرده شود و همون روز نامگذاری کرده شود لیکن حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله تعالی یک قول دیگر آوردن که بر موافقی برداشت تفلک هست مثلا بعضی کودک نوجینس تولد می شود کسلمان تولد می شود изаиф аст барои тифл азоб мешава мақсад дили ӯ қуввати бардошти дарда надора аз ин хотир ира таъхир кананд мисол ба ягон моҳ ду моҳ се моҳ чрмо пн моҳ то мувофиқате ки ҷисми кӯдак бардошти дарда канад яъне то сине ки аз балоғатба балоғат нарасида масалан фарз кардем дар сини д дд сини نزدیکی بلوغ است یعنی تو همین ده ساله و یازده ساله نشیده یعنی کودک باید خط نکنن یعنی از هفتم اگر بگذره جویز هست با شرطه که به سین بلاغت نرسد هدان الله تعالی و ای اکم و کل المسلمین الى سوای سبیل السلام علیکم و رحمت الله و برکاته